Гузаштаи аҷибест, на? Ду ошиқе, ки якеаш бехабар аз дигараш тӯи арӯсӣ мекунад, ҳатто хандаовар аст. Куҷо инро метавон ишқ хонд? Ман шармандаам аз оне, ки бигӯям ошиқам. Худ оташро шӯълавар кардаму худ дар он сӯхтам. Баёнаш мушкил аст. Наметавонам. Чун ту нафаре нестӣ, ки ман ишқам хонамат. Ту ба ин арзанда нестӣ. Мутаассифам барои замоне, ки туро ишқи худ мехондам. Бубин, ту хушбахтӣ. Чун ҳар вақте хостӣ, гиря мекуниву механдӣ. Канорат ҳаст нафаре, ки туро таскин медиҳад. Аммо ман